салому алайкум бардори азиз, сӯзин хубен, саломатиятон хубе? Бачаҳои ғариб ҳама каса хубен? Хоб, хуш омадед ба канали мо, ба канали Далер офисиал. Канали мо фақат мошинҳои арзон қабул мекунад, мошинҳои молодёжни. Ҳама каса видеоро тамошо мекунем, ба канал лайк мемонем, подписатсия мекунем, подписатсия. Зангулачарам зекунем, так что видеои баъдинаро қабул кунем. агар шумо ҳам ягон хона, мошин, замин, квартира, ягон маҳсуло чизе барои фурӯш дошта бошед, марҳамат сурат маълумотро дар WhatsApp роҳ кунед. мо дар видеоҳои баъдина дар реклама мегузорем. ва фикротонам дар комментария бинависед. кадом намуд мошинҳо лозим аст, аз ки ҷои Тоҷикистон лозим аст, мо ҳатман фикри шуморо ба назар мегирем ва видеоҳои ҷолиб пешниҳод. ва ҳамаи шумо тамошои фароғат бародари гиромӣ, мегзарем ба эълони мошин.